меомӯхтанд, дар сараш сурофи гирди чиқир меёванд. ҳаман дар салом бардора имрӯза видео дар мавзӯи мешавад ки айма бисёр дар комментария хоҳиш кардаистанд. Ман намедонам ки ира тамошо мекунанд дигаро, яъне ки ба бисёриҳо махул мешавад ё ин ки не. Хай чӣ хеле ки боша хоҳиш кардаистанд. Ман имрӯз тасмим гирифтам ки дар ин бора видео кунам. Хуш омадем бардоро ба канали SM Шарипов ва ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов. Видео имрӯза дар бораи булбули Афғонистон, яъне Аҳмад Зоир. бардора ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардагия ба мухлисои варзиш имконият метаҳад ки дар ҷанговарро ва бозингарои дӯстдоштаи худшон бурд кунанд. ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардагия бигзарем ва сункор кунем. Аҳмад Зоир 14 июли соли 1946 дар Кобул ба дунё омадагия. Падари ӯ доктор Заҳир премьер-министр буд дар вақте ки Зоиршоҳ ҳукмронӣ мекард. Завқ ба мусиқӣ дар Аҳмад Зоир дар ҳамон вақте пайдо шуд ки ӯ дар литсеи номии Ҳабибия мехонд ва бардора маҳз дар ҳамонҷа ӯра лақаб монданд булбули Афғонистон. Падари ӯ яъне ки министр буд, дар вақт маблағи хуб ба даст меовард. Ҳамин сабаб ӯ имконият дошт ки хуб бихонад. Камтар бузбаладчоп ва камтар қадпаст, не ки ҷавони зебо ва бисёриҳо ӯро монанд мекарданд бо Элвис. Якум консерти худша дар Ҳабибия метавад. баъди ин кор ӯ хеле машҳур мешавад ва ай ҳамин рӯз пас уже машҳур будани ӯ зиёд шидан мегирифту кам не. Сурудои Аҳмад Зоир бародаро дар ҳақиқатан ҳам хуб садо метаҳанд. То ҳозира агар ӯ вақте ки ӯ мехонд ба ҳозира ин инструментҳо муқоиса кунем, фикр мекунӣ ки ҳозир ин қадар инструментҳо тараққӣ ёфтагӣ пешрафтаанд, не ки фикр мекунӣ ки ӯ дар ӯ вақт чӣ хел инструмент дошт, чӣ хел овоз дошт ки ҳатто як хел саврояндаҳои ҳозираи моро мегзарад. ай ҳама ҷиҳат. ва агар касе гӯш накарда боша бардора сурудои ӯ беҳад пурмазмун, одаме ки маънои ғазала мефаҳмад гӯш кунен. ӯ дар бораи худо хондагия, дар бораи дард ғам хондагия, дар бораи хирсандӣ, дар бораи ишқ, дар бораи танҳоӣ, хушбахтӣ. Сурудои Аҳмад Зоир шоирои классикияе, гарчанде ки дар ӯ вақт бисёри ҳофизо ай сарояндаҳои зарубежниро мехонданд. Ай боша ай шоирои классикиро мехонд ки шеърҳои ӯ дар ҳақиқатан ҳам хеле мазмуни чиқир доранд, хеле мазмуни хуб доранд. Ба мисли Ҳофиз, Саъдӣ, Бедил, Мавлоно. Ай сабаби бақувват, ай сабаби ширин, ай сабаби зур будани овози ӯ ва намуди худи Аҳмад Зоир духтаро орзу мекарданд бо ӯ вохӯрданам. ҷад агар фикр кунӣ ки ин хубай, не ки бо як тарафи дига маҳз ҳамин кор охиронда дарди сари ӯ мешавад. Афғоное ки шоҳиди корои Аҳмад Зоир буданд, вақте ки пурсиданшон, иша аиш алоҳида пурсиданд, не ки историҳое ки ҳамон нақл мекарданд иш дар иш монанд буд. Яъне ки ин шоҳидӣ метавад ки мумкин аст ки историяе ки ҳамон нақл мекунанд дар бораи ин рост бошад. ӯ вақт Аҳмад Зоир ошиқ мешавад дар духтари премьер-министри Афғонистон. Ба як гуфтае ки ба фармони ҳамин одам бо таксарӣ кишта шудагияи председатели революциони ҳамон вақт Нурмуҳаммад Таракӣ. ва ба гуфти хабарнигаро ки ин одам як одаме доштае ки фармон медодае ва одамое ки фармони ӯро иҷро мекарданд номи якташа мегиранд хабарнигарое ки ба як гуфтае ки қатъиян ӯ вохӯрдагиянд. ҳатто номи ӯ аст Талон Ирӯзӣ. ҳамин одама мегӯянд ки бо фармони падари духтаре ки Аҳмад Зоир да ӯ ошиқ буд, бояд ки Аҳмад Зоира мекушт ва пеши ин воқеа Аҳмад Зоира наҷот метаҳад дӯстдоштааш ки ӯро бояд мепаронданд. вақте ки одам медонад ки Аҳмад Зоир бо духтараш ишқу ошиқӣ дорад, Аҳмад Зоира маҳбас мекунад дар маҳбаси марказии Кобул, пули чархӣ, ки айҷа баромадан тамоман номумкин буд. охирони солҳои 70 ҳама қадар ноором буд ки бе ягон суду бе ягон чи одамро рӯи рост мепаронданд, гӯш мекарданд ва ҳамин хели корро бисёртар дар наздикии ҳамин маҳбас мешид буд, ки дар уҷа Аҳмад Зоира ба ҷо кардаги буданд. ва ҳамин хел марг албатта ки Аҳмад Зоирам интизор буд, агар ки духтари дӯстдоштааш намешид. дар як тӯи хеш табори ҳамин духтар падараш за ҳамин хел шарти мемонад ки ӯро отказ карда наметавонад, бояд мегӯяд дар ин тӯи Аҳмад Зоир иштирок кунад ва падараш маҷбур мешавад ки ай маҳбас Аҳмад Зоира биёранд ва як чанд суруд мехонад Аҳмад Зоир дар пеши меҳмонон дар ин тӯй. ва бардор баъди хондани сурудош Аҳмад Зоира бояд ки рост ай тӯй мебурданд, абрадна маҳбас мекарданд, не ки бо наҷот метавад дар ин ҳолат ӯра ишқи ҳамин духтар. ва ин духтар сини падараш мегӯяд ки ҳамара ҷазир мекунад, ҳамара шарманда мекунад дар ҳамин ҷа, агар ки Аҳмад Зоир бо паси панҷара бишинад ва Аҳмад Зоира ҳуй метаванд ба озодӣ. 14 июни 1979 сол ӯ бо як гурӯҳ дӯстдош дар як мошин мешинанд ва ба тарафи перевали Саланг сафар мекунанд, ки дар уҷа бо маълумоти хабарнигаро
аварӣ мекунад. Не ки як таай рафиқои ӯ ҳам сарояндай бо номи Маҳбубулло Маҳбуб, ҳама рафиқоиш ки дар мошин буданд, ҳама зинда мемонанд ба ғайр аз Аҳмад Зоир. духтуре ки ҷасади Аҳмад Зоира меомӯхтанд, дар сараш сурохи гирди чиқир меёванд ки бо сурохи тир монанд буд. Не ки дар ӯ вақт ин кор паҳн нашида. Ин кор ҳамон вақте овоза шид ки аллакай чанд сол ай марги Аҳмад Зоир гузашт. Ва бародаро, шумо худтон фикр кунед ки дар аварӣ мезанад Аҳмад Зоир, дар сараш сурохи ай, ҳама одамое ки қатиш буданд дар мошин гӯё ки ҳамроҳи ӯ аварӣ карданд, ягон осеб намебинанд. Ва вақте ки мепурсанд рафиқи ӯро ки қатъи ӯ буд сароянда Маҳбубулло Маҳбуб, ӯ адказ мекунад ки ӯ хуш нестай дар киштани Аҳмад Зоир. Не ки дар ҷа як факти ҳастай ки ҳама мега ки Аҳмад Зоир имена ҳамура дар байни рафиқош дар мисол бисёр ҷо паст мезад, яъне ки рафтори нито мекард нисбати ҳамон. ва то ҳозира бародаро бисёриё фикр мекунанд ки марги Аҳмад Зоир ин авария тасодуф набуд, балки кишторе буд ки нақшаи дуру дароз кашидаги буданд барои иҷро кардани ин киштор. Ва гуфтаи хабарнигори РИА Новост, хоҳари Аҳмад Зоир дар Амрико зиндагӣ мекунад ва зану фарзанди Аҳмад Зоир ҳам бошад дар Амрико зиндагӣ мекунад ва писари Аҳмад Зоир ҳам сарояндаи. ва бародаро Аҳмад Зоҳир дар қабристони кӯҳнаи Кобул гуронда шудагӣ. Бародаро версияе ки гӯш кардем, ин яке ай версияҳое ҳастае ки одамо сабаби марги Аҳмад Зоира мегӯянд дар ҳамин. Аниқира бародаро Худои таоло худаш медонад. Ҳаёти Аҳмад Зоир тарзи марги мисли ҳаёти Брюс Ли шудагӣ. Мо як чанд випуск дар бораи ӯ гап задем ва як чанд версияҳо буд ки чӣ хеле равад, чӣ ба киштан. Аҳмад Зоирам бародарам хеле сирри асророи калона. Ва бародаро дар охир ма чӣ гуфтанем, Худо албатта ки раҳмат кунад Аҳмад Зоира. Аяму аввал то ҳозира ва ма бовар дорам ки айбайн бо чанд соли дига ҳам мегзара, сурудои и актуалӣ мест, яъне ки мухлиси худшам меёвад. Одаме ҳаст ки одами бо ме пайдо мешавад ки ира гӯш мекунад. Барои чӣ? Барое ки одаме ки маънои ғазала буфаҳма, ира гӯш мекунад. Бародаро дар ҳамин ҷа видео ба поён мераса. Мегзарем ба салому паёмо ва албатта шӯхиҳои шумо. Ман комментария специал намехонам барое ки дига бародарам буфаҳманд. Акбарҷон Абдуллоев менависад: салом алейкум бародар. Алейкум салом. Акай Муҳаммад, барои чӣ саломи мара нахондӣ? Саломи мара ба мардуми Ёвон Сити расон. Илтимос мухлиси ашадии шумо. Бародаро салом паёму афандиё чӣ хеле ки мебинед бисёра. Яъне ки мо ҳамаёро намерасонем, фақат 10 аввалин шаб, 10 аввалин салом, 10 аввалин прикол. Раҳмат ки фаҳмидин. Шаҳром Баязов: ман рекорди ҳамин турникза наметавонам шикаста. Дар 54 минут метавонам як турник зада. ва як бародар аймо хоҳиш кард ки афандиёи ҳамин бародарамон намехонем, ҳамин сабаб мехонем афандиша. Ирӯзо мегзара. Эсем Шариф: ассалому алейкум. Алейкум салом. Афанди меояд Россия, рӯзи якум омадагиш ҷуро ош меган кия ош мекунад. Афанди ош кадан наметавонад, не ки бакала мегирад. Хеле хулоса ош мекунад, оша медоза, баъд 1 минут 30 секунд дега мегира ки ош ранги ялама шуда. Баъд мега ира соз кадан дар кора ки айб нашава. Оша далали калон мевардора, мега шамолш бute соз мешавад. Шамолтия ка гирён мекунанд ки ҷуро ош меоянд, баъд меганаш чикор мекунӣ? Мега ош ҷӯшай хунук кадистамша. Наврӯз Алиев: як студент рафтиста ки ногаҳон сараш тов мехӯра, меғалта. Баъд одамо меоянд, мебардоранаш, меган об биёрен. Студент мехизад, ҳарша меқапа, мега ака бугу камтарак нонам биёран. Тиҷики Данғара: дар самолёт ҳайвоно шиштагиян, меган анекдот мегӯянд. Агар ягон кас наханда, анекдот гуфтагиро мепартоем. Баъд рӯбаҳ анекдот мега, ҳама механда, хар намеханда. Рӯбаҳа мепартоянд. Баъд саг анекдот гуфтесае ки хар дар ними анекдот механда. Ва меган оли бест буд нашидай. Хар мега: не, ман анекдоти рӯбаҳа нафаҳмидам. Умедҷон Табаров: карочи афанди айтори дарахт меғалта, дасташ мешкана, ба пеш духтур меравад. Духтури ҳам мазаш менависа, мега шак. Ба афанди мега: дастам шикастагиай, чӣ ба шакам? Ба духтур мега: агар мехорӣ, тори дарахт намебаромад, даст намешкаст. Дал. Умедҷон Табаров: афанди бозор мерава, мега гӯшт чанд сум ай фурӯшанда? Мега гӯшт қимат шидак. Дина 25 сум буд, имрӯз 29 сум шид. Баъд афанди мега: ба мара ай гӯшти динагӣ бите. Афанди зур брата, не ки ин нархи гӯшта ту ай кадом сола нависондаӣ?
Шаҳёд Абдуллаимов я одамхир қади бачааш одам хирӣ мераванд, баъд дар лаби бар я духтари хушрӯра мебинанд, бачааш мебина ба сини оташ мега ин одам мехиремш, бо оташ мега не и хушрӯи бадай, ира хона мебарем очата мехирем. Шаҳёд Абдуллаимов афандира арӯзаш дар 23 феврал падарка мекунад, ба мега ту мара дар 8 март чӣ падарка мекунӣ? Ба афанди мега 8 март хешомон мемра, ман ҳамҷа мерам. баъд сағира барои 8 март чида хешотона киштанӣ чӣ? Умар Нурмадов салом алейкум акай Муҳаммад. Алейкум салом. Карочи афанди пионаи рада рафтесае ки яке ай пеши афанди як занаки ҳомиладор мебурая, мега эй занак иҷа биё, дар шикама чӣ дорӣ? Занак мега беақли шикам кӯдака. Афанди мега дӯстуш медорӣ? Занак мега ова. Афанди мега хай дӯстуш ки медорӣ ба чӣ бахӯрдиш? барое ки дӯстуш медора, нафаҳмидид? Ай дӯстдории сахти бад чӣ хӯрда? Таво Тешаев афанди паркӯй мекунад, даромаданаша 50 сомон мекунад, баъд ҳеч ка намедорая, ба афанди мегира даромадша 5 сомон мекунад, ҳама медорая, баъд мега ки ана ака коми мебурая 50 сомон буда. Бобоев Хадиятулло салом алейкум акай Муҳаммад. Алейкум салом. Чӣ хелиса? Шукр Аҳмад саломи ма ба ҳамаи мардуми мусалмон. Пристар Гарели салом алейкум. Саломи ма ба худат ва ба тамоми ғарибо. Алейкум салом. Тоҷикон медиа салом акай. Алейкум салом. Саломи мара ба мардуми Тоҷикистон расон. Ҷаракул Нурлозда салом алейкум акай Муҳаммад. Саломи мара ба ҳама ғариббачаҳо ва ба Шодбахт Шеров бирасон. Против блогер саломи мара ба бачаҳои Ёвон бирасон. Реал Мадрид салом алейкум. Ба ҳама омадомади Иди Қурбон муборак бошад ба кулли мардуми Тоҷикистон ва ба тамоми мардуми мусалмони рӯи дунё. Баха баха брат саломи мара ба Баҳром Айданғара бирасон. Зинда бош Шернар, обод боши брат. Обшорон Заргар салом акай Муҳаммад. Саломи мара расон ба бачаҳои Обшорон. Алейкум салом брат. Исматулло Саидзода салом ба бачаҳои ғариб айноми Исматулло Саидзод. Фирка Давлатзод ассалому алейкум ғарибо. Фикротна дар комментария ҳатман бинависен ва видеои нава интизор шавед. Хайр то видеоҳои оянда.